дар маросими мотами муовини аввали раиси шаҳр Муҳаммад Содир Сафарзода меҳмонон аз минтақаҳои гуногуни ҷумҳурӣ, дӯстон, ҳамкасбон ва хешу таборони марҳум иштирок доштанд. маросими мотамиро раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнат Ризоев Облоқул кушода ба аҳли оилаи шодравон Яҳьёев Сироҷиддин изҳори таsalliят намуд. марги инсонҳои соҳибдил ва дардошнои мардум талафоти бузург аст. сад дареқ ки яке аз ҳамин гуна шахсиятҳои шинохта, инсони нек, собиқадори меҳнат, собиқ муовини аввали мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен, тарбиятдиҳандаи фарзандони бо маърифату инсондӯст аз байни мо рафт. дар маросими мотами муовини аввали раиси шаҳр Муҳаммад Содир Сафарзода бо тарҷумаи ҳоли марҳум ҳозиринро ошно сохт. Яҳьёев Сироҷиддин 4 сентябри соли 1950 дар шаҳри Панҷакен дар оилаи меҳнаткаш чашм ба олами ҳастӣ кушода, мактаби миёнаи умумии рақами 34-и шаҳри Панҷакенро хатм намудааст. сипас таҳсилро дар донишгоҳи аграрии Тоҷикистон дар факултаи агрономӣ давом додааст. фаъолияти меҳнатии ӯ аз агрономи колхози ба номи Кармаркси шаҳри Панҷакен оғоз гардида, сипас ба таври гузариш ба ҳайси агрономи асосӣ дар колхози ба номи Москва идома ёфтааст. баъдан ба ҳайси ҷонишини директори генералии иттиҳодияи истеҳсолии тамоку ифои вазифа намудааст. Яҳьёев Сироҷиддин ҳамчунин дар вазифаи сардори кумитаи андози вилоят кору фаъолият намудааст. ӯ солиёни зиёд вазифаи муовини аввали раиси мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакенро ба ӯҳда дошт. барои фаъолияти пурсамар ва хизматҳои содиқона шодравон Яҳьёев Сироҷиддин бо ифтихорномаву сипосномаҳо ва дигар мукофотҳо сарфароз гардонида шудааст. хотираи дурахшон, корҳои неки ин марди хоксору накӯном дар дили мардуми диёр, пайвандону азизон ва дӯстони бешумори ин хонавода якум боқӣ хоҳад монд. аз номи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен ба аҳли оила, хешу табор, наздикону пайвандони шодравон Яҳьёев Сироҷиддин ҳамдардиву тасаллият баён менамоям ва аз даргоҳи худованди бузург сабри ҷамил мехоҳам. рӯҳатон шод ва хонаи охирататон обод бод. устоди гиромӣ. писари марҳум Исмоилҷон Яҳьёев барои иштирок дар ҷанозаи падар ба ҳамагон арзи сипос намуд. сипас имомхатиби масҷиди марказӣ Муҳаммадамин Ғафорзода ба сухан баромада ҷанозаи марҳумро хонд. محترم جماعت المسلمین، امروز از بین ما و شما یک برادر ما و شما اکای سیروجدین را خدا به نظر دعوت کرده، به رحمت خداوند رسیده. این کس 5 فرزند تربیت کرده، همه‌شون معلومات عالی خواندگی خودشون یک انسانی با معرفت و با فرهنگ و با آداب و با تمیز خیلی آدم خوب بودن. دعا میکنیم که الله تعالی در این سن 71 سالگی هر عبادتی که کردن، هر عملهای خیری که انجام دادن، خداوند نامه اعمالشون را ثبت گرداند و این سفرشون را پربرکات و خانه قبرشون را منور و بر باغ از باغهای جنت تبدیل دهد و برای فرزندان و پیوندانشون الله صبر جمیل دهد و برای شما مهمانان از راههای دور و نزدیک آمدید، بر قدماتان حسنات و برکات و مغفرت گناه ها و سعادتمندی دنیا و آخرت را الله تعالی برای هر یکی ما و شما نصیب گرداند. برحمتک. хотираи неки шодравон Яҳьёев Сироҷиддин, инсони хоксору некбин, дар қалбҳои хешу таборон, дӯстон, ҳамкасбон боқӣ хоҳад монд. рӯҳатон шод, хонаи охирататон обод бод. гузориши Фирӯза Одилзода ва Талабшод Тошев аз оромгоҳи Сарманзил.